ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста наворро то охир тамошо кунен ва лайку комментария гузоштанро фаромӯш накунен. дӯстон, беҳтарин хабар барои шумо. Акнун шумо имконият доред ки чиптаҳои даркории худро бо нархи арзон аз ширкати авиакаса официал дастрас кунед. ин бародаро одамони ба боварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. шумо аз ин ширкат чиптаҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. барои ҳамин худи ҳозир ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат карда чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон ТЖ гап занед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс барои худ ҳадаф гузоштааст ки соли 2023 чемпиони UFC дар вазни вазнин мешавад. Ҷонс дар Твиттер хэштег чемпион 2023 навишт ва баъди ин твит шояд ки мухлисони Ҷонс хурсанд шуданд ки Ҷонс акнун бармегарда ва муҳориба мегузаронад. аммо дӯстон, як чизи дигар ҳам ҳаст ки баъзеҳои шумо шояд ки надонед. ин якум маротиба нест ки Ҷонс чунин эълон мекунад. соли 2021 ӯ чунин эълон карда буд. соли 2022 низ ӯ чунин эълон карда буд ва акнун соли 2023. аммо дӯстон, умедвор мешавем ки соли 2023 Ҷонс билохира ба октагон баромада муҳориба мегузаронад. хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни вазнин UFC Фрэнсис Нгану аст ки охирон маротиба моҳи январи соли 2022 ба қафас баромада буд. ана Ҷон Ҷонс бошад охирон муҳорибаи худро тақрибан 3 сол пеш, аниқтараш моҳи феврали соли 2020 гузаронида буд ва аз рӯи овозаҳо муҳорибаи Фрэнсис Нгану ва Ҷон Ҷонс барои камарбанди вазни вазнини UFC бояд ки ҳамин сол баргузор гардад. чемпиони пешинаи UFC ва ҳозира мураббии машҳур Ҳабиб Нурмагомедов пурра аз ҷаҳони ММА меравад. ин овозаҳо баъди охирон пости Нурмагомедов пайдо шуд. биён мебинем ки Нурмагомедов чӣ навиштааст. натиҷаи солро баровардем. соли гузашта барои мо хеле соли пуравҷ ва муваффақ шуд. худатонро эҳтиёт кунем бародаро. умедворам ки қарори баровардаи ма танҳо ба фоида мешавад. ҳамаи шуморо сахт ба оғӯш гирифтум. ташаккур ба шумо. шумо сабаби калони муваффақияти ман дар варзиш будед, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Нурмагомедов одамо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. баъзеҳо мегӯянд ки Ҳабиб Нурмагомедов мехоҳад ки вақти зиёди худро бо оила, зану фарзандонаш гузаронад ва дигар мураббӣ шудан ва умуман бо ММА сару кор гирифтан намехоҳад. баъзеҳои дигари одамо боша мегӯянд ки Ҳабиб Нурмагомедов баъди вохӯрӣ бо Закир Найк ба хулосае омад ки аз ин роҳ гардад ва дигар ба ин корҳо даст назанад. ана ҳамин гуна дӯстон фикри одамо тақсим шуданд. худи шумо чӣ фикр доред? ин суханҳои Нурмагомедов чӣ маъно доранд ва оё ӯ дар муҳорибаи ислам зидди Волканоз ки дар кунҷи ислам ҳузур мекунад ё не? метонед фикротона нависед. ана оиди Ислам Махачев боша. пас мураббии ӯ Хавьер Мендес гуфт ки Ислам Махачев дар оянда чӣ нақшаҳо дорад. агар ки Ислам хоҳад ки дар ду вазн чемпион шавад, пас ин кор мешавад. Ҳабиб орзуи дар ду вазн чемпион шуданро надошт. ӯ ягон вақт оиди ин чиз гап намезад ки ба вазни нимёна ё миёна баромадан мехоҳад. ана Ислам боша ба ма гуфт ки ба вазни нимёна баромадан мехоҳад, аммо дар аввал вазни сабукро аз довталабон тоза мекунад. Ислам мехоҳад ки дар вазни сабук аз ҳама зиёд камарбанди худро ҳимоя кунад. аз ҳамин сабаб ма фикр мекунам ки ҳамин ки Ислам камарбанди худро 4 ё 5 маротиба ҳимоя кунад, ӯ дарҳол ба вазни нимёна мебарояд. аммо ҳозир мо аз ин кор дурем, чунки ӯро нао аввалин ҳимояи камарбанд интизор аст. ма фикр мекунам ки боз 4 ё 5 ҳимояи камарбанд ва баъд шояд ки мо ба вазни нимёна бароем, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунам ки дар вазни сабук аз ҳама зиёд камарбандро 3 маротиба ҳимоя карданд. аз 3 маротиба зиёд ҳоло ягон кас камарбанди вазни сабукро ҳимоя кардагӣ нест. ва агар ки Ислам камарбанди худро 4 маротиба ё 5 маротиба ҳимоя карда тавонад, пас ӯ дар UFC рекорди нав мегузорад. ба фикри шахсии шумо дӯстон, Ислам Махачев камарбанди худро 4 ё 5 маротиба ҳимоя карда метавонад ё не? фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.